ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди саманро ки дар деҳоти Кӯлоб бо саҳми соҳибкор Масидиқ Одинаев сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар шумо бинем хуш ояндаро, хуш омадед хубиҳои кишвари пояндаро, хуш омадед пешвои маҳбуби мо. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди саманро ки дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб бо саҳми соҳибкор Масидиқ Одинаев сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Фабрикаи паррандапарварӣ барои 200 000 сар парранда пешбинӣ шуда, дар марҳилаи аввал аллакай парвариши 50 000 сар парранда ба роҳ монда шудааст ва бо муосиртарин технология муҷаҳҳаз мебошад. масоҳати умумии фабрикаи паррандапарварӣ 5 гектарро ташкил дода, дорои 3 мурғхона ва анбори нигаҳдории тухм аст. чӯҷаҳое ки мо парвариш мекунем ҳама тарзи қафасӣ мебошад ва даврае ки мисол барои ба тухм расиданшон аз 120 рӯзагӣ оғоз мешавад ва имкониятҳое ки барои тайёр намудани хӯрока ҳама аминҷо муҳайё шудагиаст. хӯрока шумо аминҷо худамон тайёр мекунем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо соҳиби ҷойи корӣ гаштем ва мо бо нумо кӯшиш аз он менамоем ки бо кару меҳнати арзанда дар пешрафту ватан хизмат намоем. дар сурати пурра фаъолият намудани фабрикаи паррандапарварӣ иқтидори истеҳсолӣ зиёда аз 150 000 дона тухм дар як рӯз ташкил хоҳад дод. сарвари давлат ҳангоми шиносоӣ ба ҷорӣ намудани чунин технологияи муосири парвариши мурғ дар фабрикаи мазкур баҳои баланд доданд. дастгоҳу таҷҳизоти фабрикаи мазкур аз Туркия бо маблағи 5 миллион сомонӣ харидорӣ гардида ба таври автоматӣ идора карда мешавад. ба ҳамагон маълум аст ки пешвои муаззами миллат барои соҳаи паррандапарварӣ таваҷҷӯҳи махсус доданд ва як қатор қарорҳои имтиёзнок барои пешбурди ин соҳа ба имзо расонданд ки мо соҳибкоронро водор месозад ба ин соҳа даст занем ва мо ният кардем ки дар шаҳри Кӯлоб як фабрикаи паррандапарварӣ ба миқдори 200 000 сар парранда сохта ба истифода диҳем. то имрӯз мо барои 100 000 сар парранда сохтмононро сохта ба истифода додем ва 50 000 сар парранда аз мамлакати Русия оварда парвариш карда истодаем ва ният дорем ки ин саршумор паррандаро ба 200 000 расонем ва стратегияи саноаткунонии пешвои муаззами миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дастгирӣ карда ва дар программаи озуқавории ҷумҳурии тоҷикистон ҳиссагузор бошем. фабрикаи паррандапарварӣ дорои як қатор иншооти ёрирасон мебошад ки аз рӯи лоиҳа бунёди инфраструктураи иншооти мазкур 12,9 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар сохтмони фабрикаи паррандапарварӣ зиёда аз 50 нафар мутахассисон ва коргарони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки соҳаи паррандапарварӣ аз тамоми андоз ва боҷи гумрукӣ ки имтиёз гирифтанд, имрӯз паррандапарваро тасмим гирифтанд ки бояд мо то соли 2021 истеҳсоли гӯшти парранда ва тухмро дар ҷумҳурии тоҷикистон таъмин намоем. ба ҳамин мақсад дар шаҳри Кӯлоб якта корхонаи нави паррандапарварӣ ба номи ҷамъияти саҳомӣ шакли кушоди Саман ки имрӯз ба ҷашни 28 солагии ҷумҳурии тоҷикистон супорда шуд, мо боварӣ дорем ки ҳамин хел соҳибкоро ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ боз корхонаи нав ба нав ташкил карда ва месупоранд. аллакай маълум аст ки худи дар минтақаи Кӯлоб ин корхона тухми истеъмолиро бо тамоми аҳолии шаҳри Кӯлоб, Бадахшон, Муминавод ва ҳамадониву Фархор таъмин менамояд. дар оянда роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саман боз азм доранд ки бо истифодаи шароити имконоти мавҷуда фабрикаи паррандапарварӣ барои истеҳсоли гӯшти парҳезиро бунёд намоянд. дар дораи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлобро дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. хуш омадед пешвои муаззами миллат. дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 11 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлобро дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Кӯлоб ҷойгир буда, он аз 2 ошёна, 6 ҳуҷраи корӣ, қабулгоҳ, толори маҷлисгоҳ, толори хурд, меҳмонхона ва дигар инфраструктури зарурӣ иборат мебошад. бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб дар доираи ҳидоятҳои созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ ба кормандон амалӣ гардидааст. корҳои сохтмонии соли 2017 оғоз гардида бо сифати баланд ба анҷом расидааст. утоқҳои корӣ бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти муосири техникӣ муҷаҳҳаз буда барои кормандон шароити муосири корӣ фароҳам оварда шудааст. орзу ҳамидиён раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ба истиқболи 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ гардидани бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин нишонаи он аст ки аъзо ва ҷонибдорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон саҳми созгор гузошта истоданд ва бунёди чунин як бинои зебо ва фароҳам овардани шароитҳои корӣ барои кормандони кумитаи иҷроия на танҳо мо балки тамоми ҳизбиёнро рӯҳбаланд намуд ва дар айни замон мо муаззаф мегардем ки дар таҳкими пояҳои истиқлолияти давлати сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва суботи оромии кишвар пайваста саҳмгузор бошем. истиқлолият воқеан як гавҳари бебаҳо барои тамоми миллат ба ҳисоб меравад ва нигоҳ доштани он, мустаҳкам кардани он ва ҳамзамон тарбияи маънавии насли нав ин яке аз вазифаҳои муҳими ҳар яки мо ба ҳисоб меравад. ман Мавре Бузоралӣ, мудири шӯъбаи корбозанони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи занон дар ҷомеа баланд бардошта шуд. маҳз бо сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат духтарон ва занон ба корҳои давлатӣ ҷалб карда мешаванд.
من همچون جوان دختر به رئیس معظم حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان برای دستگیری پیوسته‌شان جهت بلند برداشتن موقع زنان در جامعه اظهار سپاس می‌نمایم. با تشبث پیشوای ملت بینای نوی حزبی در شهر کلوب با تمام شرایط‌های کاری مهیا کرده شد. در همین زمینه مهیا کردن چنین شرایط‌های کاری معاصر ما جوان دختران را روح بلند می‌نمایند و ما جوانان کوشش می‌نماییم که از این دیده بیشتر در آبادی وطن خود سهم خود را می‌گذاریم. معاون رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر کلاب فیروزی سیدمومی محض استقلالیت امکانیت فراهم آورد که ما مردم تاجیکستان تقدیر خود را به دست گرفته راه پیشرفت و سرنوشت آینده وطن اجدادی خویش را مستقلانه انتخاب نماییم. به همین معنا می توان گفت که استقلالیت مایه افتخار، گنج بی‌بها، منبع خودشناسی و عامل همه پیشروی‌های تاجیکستان به حساب می رود. ما از آن افتخار داریم که در دوران صاحب استقلالی مملکت با دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، رئیس معظم حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان کارهای زیادی سازندگی و بنیادکاری را به انجام رسانیم. می توان گفت که آرزوی دیر انتظار حزبیان شهر کلاب عملی گردید، زیرا با دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان ساخته و استفاده داده شد که آن با تمام شرایط‌های معاصر و تکنیک و تکنولوژی زمانوی مجهز گردانیده شده است. ما کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان از این دستگیری پیشوای ملت اظهار سپاس می‌نماییم که برای ما چنین شرایط‌های معاصر کاری را فراهم آورده است و این دستگیری و این غمخوری‌ها در اصل ما جوانان را روح بلند می‌نماید و موظف می‌سازد که پیش از پیش ما سیاست خردمندانه پیشوای ملت را در بین جامعه در عمل تطبیق نماییم و بهر آبادی این وطن همچون وطندار اصیل سهم خویش را گذاریم. عین زمان در کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر کلاب 10 نفر فعالیت دارند که اکثر آنها را جوانان فعال تشکیل می‌دهند. ساکنان و اعضایان حزب با جانبداری از سیاست سازنده و بنیادکارانه پیشوای معظم ملت در رشد ساحه‌های گوناگون جامعه سهم مناسب خود را می‌گذارند. ضمن شناسایی از شرایط مهیا شده در بینای مذکور سردار دولت به کارهای انجام داده شده بهای بلند دادند و به مسئولان جهت جانبداری از هدف‌های سازنده راهبریت حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس کردند. با مقصد فراهم آوردن شرایط ارزنده کاری و فعالیت پرثمر از طرف اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 3 автомاشین خدمتی تحفه کرده شد که آنها به کارمندان کمیته‌های اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر کلاب و لیوکان و ناحیه فرخار پیش بینی گردیده است. محیدین محمد داوود مهروز جمعه از شهر کلاب برای برنامه اخبار. در کوچه سنگک سفاروی شهر کلوب پرزیدنت مملکت یک بینای 13 اشونه استقامتی را که با مبلغ‌گذاری جمعیت دارای مسئولیت محدود کامل 2010 بنیاد گردیده است با استفاده سپردند. بینای 20 اشونه استقامتی دارای تخخانه، توقفگاه، مرکز تجارتی و فراغتی، طرفخانه و خانه‌های استقامتی میباشد. در قسمت بینا با نظرداشت اعلام گردیدن سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهها سیاحی و هنرهای مردمی برای سیاحان خانه‌های الهیده با تمام شرایط‌ها جدا کرده می‌شود. بعد افتتاح بینای استقامتی در همین جا دسترخوان ایدانه آراسته شده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و 190 نفر کودکان یتیم کل تحفه‌های ایدانه تقدیم کردند. همچنین با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در کوچه سنگک سفرов با سهم فعالانه صاحبکار علیشیر اکرمов باز یک بینای بلندآشانه استقامتی مورد استفاده قرار گرفت. بینای بسیار آشانه استقامتی 8 آشیانه بوده دارای تخخانه و توقفگاه میباشد. در آشیانه یکم بینای مذکور مرکز سودا و خدمترسانی، طرفخانه و آشیانه‌های باقی مانده خانه‌های استقامتی در بر گرفته با خرج 20 میلیون سومانی بنیاد گردیده است. در هفته ساختمان بینای بلندآشانه استقامتی 80 نفر کارگران و متخصصان محلی به کار جلب کرده شدند. کارهای ساختمانی را جمعیت دارای مسئولیت محدود ارساختمان به ذمه داشتند که انشاءات مذکور با صفت بلند بنیاد نمودند. در آشیانه یکم بینای نبنیاد ختنه‌سازی 60 نفر کودکان نیم یتیم و از عائله‌های کم بضاعت گذرانیده شده به آنها از جانب پیشوای ملت تحفه‌ها تقدیم کرده شد.
дар рӯзи дуюми сафари корӣ дар шаҳри Кӯлоб асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Шамсиддин Шоҳӣ маркази хизматрасонии модар ва кӯдакро мавриди истифода қарор доданд. Маркази хизматрасонии модар ва кӯдак аз 3 ошхона иборат буда, он аз ошхона барои 100 нафар ҷойи нишаст, маркази дилхушӣ бозиҳои кӯдакона, толори либосҳои миллии арӯсӣ, кошонаи ҳусн, ҳаммом, маҳси бадан ва толори варзишии занона иборат мебошад. Ҳамчунин дар саҳни бинои маркази фароғатии модар ва кӯдак ҳуҷраи махсуси ултрасадо барои модарон бо тамоми шароити лозима таҷҳизонида шудааст. Инчунин дар саҳни бинои мазкур барои кӯдакону наврасон сехи хурди истеҳсоли яхмоз ба фаъолият шурӯъ намуд. Бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва рушди соҳибкорӣ дар кишвар бо бунёд гардидани чунин марказҳо ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда, ҳамзамон 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Бо шарофати сиёсати бобарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳиби истиқлолӣ вазъи иншооти соҳаи иҷтимоӣ беҳтар гардида, барои солимии ҷомеа заминаҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маҳаллаи Шамсиддин Шоҳини шаҳри Кӯлоб муассисаи давлатии маркази вилоятии клиникии бемориҳои дилро бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ифтитоҳ намуданд. иттилоъ дода шуд, ки маркази мазкур аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон бунёд гардида, бо тамоми таҷҳизоти муосири тиббӣ, ултрасадои дил, велерогметрия, сабти барқи бил, демифрит, таҷҳизоти нафасдиҳии сунъӣ, таҷҳизоти набзченкунӣ, кардиомонитор ва таҷҳизоти фишорсанҷӣ муҷаҳҳаз мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо масъулини соҳаи тиб суҳбати озоду самимӣ намуда, ба онҳо барои баланд бароштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. аз тарафи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муассисаи давлатии маркази вилоятии клиникии бемориҳои дил як адад мошини ёрии таъҷилӣ тақдим гардид. ёдовар мешавем, ки нимаи дуюми рӯзи 10 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо рафти корҳои созандагию ободонӣ, ифтитоҳи як қатор иншоот ва иштирок дар тантанаҳои идонаи бахшида ба 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафари корӣ ба шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ташриф оварданд. гузориши ҳамкорони мо. 10 сентябри соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо рафти корҳои созандагию ободонӣ, ифтитоҳи як қатор иншоот ва иштирок дар тантанаҳои идонаи бахшида ба 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафари корӣ ба шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Кӯлоб президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сокинони шаҳр бо самимияти беандоза ва рӯҳияи баланди идона استقبال گرفتند. السلام. در چهره‌تان نور کیان خندان است، نور زی شکوه خود تلان خندان است. ای سرور و پیشوا به دوران شما خورشید بلند آریان خندان است. بهر استقبالتان کولا کرد آغوش وا. مرحبا ای نوری چشمان، مرحبا ای پیشوا. دوستان هموطنان مژدکی سرور آمده، سوی کلاب سوی خلقی دلاور آمد. جانبی ملکی کهن، جانبی گلهای چکنه، حامی صلح و صفا خلقی مظفر آمد. حامی صلح و صفا خلقی مظفر آمده. سربری دورانی ما با شما گل کرد بخت و دولت
گشته صد شکر سرجمی این ملک و دیار. مرحبای پیشوای سروری دورانی ما، با شما گل کرد وقت و دولت و دورانی ما. با شما صدری ملک و صدری هر یک انجمن، میکنیم آباد با عقل خیرت ورزی وطن. گشت گلاب از دیگر گل گشتی زیبای دیار، گشت گلاب از دیگر گل گشتی زیبای دیار. باغزاری نو بیشود بنیاد در هر یک کنار. مرحبای پیشوای سروری دورانی ما، با شما گل کرد وقت و دولت و دورانی ما. مرحبای پیشوای سروری دورانی ما، با شما گل کرد بخت و دولت و دورانی ما. از خاک وطن آبی وطن پیکری ماست، بگشاده بر روی دوستداران دری ماست. پهنای وطن شکفته بس رنگ برم، ارزنده شعر و داستان سربری ماست. بازم کلا میگردد شکوفان مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. بازم کلا میگردد شکوفان مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. از کدومی پیشوا گل باغی نپولاد شد، از کدومی پیشوا گل باغی نپولاد شد. حسنیان در عصری نو زیبای و عالم تاب شد. بازم کلا میگردد شکوفان مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. با بنام تاجیکستان را شکوفا میکنه، با بنام تاجیکستان را شکوفا میکنه. شرق با نام تاجیکی پرشان میکنه. بازم کلا میگردد شکوفان مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. بازم کلا میگردد شکوفا مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. بازم کلا میگردد شکوفا مرحبا، سروری با عزتی بالاتر از جان مرحبا. خوش آمدید پیشوایی معظمی ملت، خوش آمدید، خوش آمدید. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون در شهر کلوب نخست با فعالیت مجمع کشاورزی صنعتی کلوب شناس شدند. مورد به تاکید است که حجم استحصال محصولات کشاورزی در شهر و دهات کلوب سال جاری 145 میلیون سومانی را تشکیل داده، نسبت به همین دوره سال گذشته به مراتب زیاد می باشد. بازار گشته ارزان، خربوز شد شهبان، خربوزه شد فراوان. مرحبا ای پیشوا، ای شمس بختستان ما، خانه جان جایتان، ای جان به از جان ما. خوش آمدید پیشوای معظمی ملت. در شهر کلوب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون نخست با فعالیت مجمع کشاورزی صنعتی کلوب شناس شدند. در نزد کооپراتیو تجارتی سعید علی حمدانی در میدان 70 گکتار بنیاد گرمخانه‌ها برای پرورش سبزیجات بروقتی به نقشه گرفته شده است که تا امروز در یک گکتار آن 10 گرمخانه بنیاد گردیده است. این قطعه زمین قبلا سنگلاخ بود که آبیاری آن با مشکلی صورت میگیرد و بعد از استفاده عاقلانه و باثمر با کندن چاهای عمودی آبیاری گرمخانه‌ها با اصول قطرگی به راه مانده شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون با شرایط و تکنولوژی پرورش پمیدور و بادرینگ، قلمفور و نوع‌های گوناگون گل و بوته‌ها از نزدیک شناس شده و خواجگیداران جهت رشد این بخش سردرآمد ساحه کشاورزی دستور و هدایت و مصلحت‌های مفید دادند. من شکراب آوردم. رحمت در کدو برای تو من آب آوردم. رحمت زحمت بکشیم حاصل فراوان شود، در کشور ما همه چیز ارزان شود. ای مردی نکو بیا با هم آب نوشیم، از کدوی من آب
ҳамзамон дар гармхонаҳо бо дринг ҳосили фаровон дошта маҳсули меҳнати хоҷагидорон ба бозорҳои шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ба фурӯш бароварда шудааст. Кооперативи тиҷоратии Саид Али Ҳамадонӣ ба пешвози 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад гузошт ки дар баробари пахтакорӣ, ғаллакорӣ ва дигар зироатҳо, чорводорӣ, парвариши чорво, сабзаводкорӣ дар мо буду, парнихода набуд. Сипориши ҷаноби олиқатӣ бояд ки аз ҳар як ваҷаб замин пурмаҳсултар истифода барем. Ба ҳамин мақсад гузоштем ки дар базаи кооператив як маҷмуаи кишоварзию саноатӣ Кӯлоб ташкил намоем. То имрӯза дар ин маҷмуа қариб 1 гектар гармхонаҳо ташкил карда шудааст. Лимухона қариб ним гектар ташкил кардем. ғайр аз ин парвариши гулро ташкил кардем дар ҳаминҷа. ҳозир гармхонаҳо давом дорад. Дар майдони 2 гектар ҳамаи лавозимоте ки барои парвариши гармхона ҳаст тайёрӣ шудааст. То охири сола боз 2 гектари дигар гармхона васеъ карда мешавад. ба андешаи мутахассисони соҳа парвариши сабзавоти барвақтӣ дар шароити гармхона нисбат ба замини кушод манфиатовар буда гирифтани ҳосил то 1200 сентнер имконпазир аст. агар дар ҳамин замини кушод мо аз 1 гектар 400-500 сентнер ҳосили бодрингу помидор мегирифтем, ҳозир дар ин комплексҳо аз 1200 то 1500 сентнера ҳосил гирифтан мумкин аст. яъне 3-4 баробар нисбати замини кушод ҳосилнокӣ зиёд мешавад. ҳамаи мақсади мо барои боз ҳам дастархони мардума пурнозу неъмат кардан ва арзон намудани маҳсулоти кишоварзӣ ва на фақат дар фаслҳои ки маҳсулот намерасад, фаслҳои зимистону боғорда мардума ба сабзавоти тару тоза ва лимӯ таъмин намуданд. ташкили гармхонаҳо бо технологияи нави парвариш имкон фароҳам меорад ки бозорҳои шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Муъминобод, Ховалин, Шамсиддини Шоҳину Восеъ ва Мир Саид Али Ҳамадониву Фархор дар 4 фасли сол бо сабзавоти тару тоза таъмин карда шаванд. ҳамзамон дар ин гармхонаҳо 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуда, оянда бо бунёди гармхонаҳои иловагӣ шумораи коргарон то ба 500 нафар хоҳад расид. миннатдории хешро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин давлати ободу осуда дорем. шукронаи изҳои истиқлолӣ мекунем пеш аз ҳама ки дар ин деҳаи хушманзари мо чунин гармхонаи барҳаво бунёд карданд ва мо духтарон ва занҳои хонашинро соҳиби ҷои кори доимӣ карданд. маоши мо 1200 сомон аст. пеш аз ин мо хонашин будем, ҷои кор дар ин ҷо набуд. ҳозир аз ҳамин соб зиндагии хешро пеш мебарем. боз мизоҷонро бо сабзавоти тару тоза таъмин менамоем. дар ҳамин гармхона мо ба парвариши гулҳои зимистона сар кор дорем. дар гармхонаи мо 4 намуди гул тайёр кардем. тагез, капуст, календра, пештара гулҳоро ҳар ҷо меовардан. ҳозир ташаккур ба ҳамин ҷаноби олӣ ки ҳамаи моро ба ҷои кор таъмин карда истодааст. ман мехоҳам ки ҳамеша ҳамин гулҳо шукуфон бошад. Кӯлоб ҳама вақт гулгул шукуфон шавад. кӯчаҳои шаҳрро бо ҳамин гулҳои зебу зинат. дар маҷмуаи кишоварзии саноатии Кӯлоб президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шинондани ниҳоли лимӯ ба бунёди гармхонаи лимӯпарварӣ асос гузоштанд. дар ин маҷмуаи кишоварзии саноатӣ хоҷагидорон азм доранд ки дар майдони 10 гектар гармхонаи лимӯпарварӣ, 15 гектар тоғзор, 10 гектар боғи интенсивӣ, дар масоҳати 2 гектар ҳавзи моҳипарварӣ, корхонаи коркарди меваи сабзавот барои дар як сол истеҳсоли то 2,5 миллион банкаи шартӣ, ташкили гӯшаи деҳқон дар 0 аз 100 50 гектар замини ғайри кишоварзӣ, 2 сардхона ҷиҳати нигаҳдорӣ то 10 000 тонна меваи сабзавот ва коллеҷи хусусии агросаноатӣ, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкилу бароҳ монда мешавад. баъд аз шиносоӣ бо фаъолияти маҷмуаи кишоварзии саноатии Кӯлоб, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши дастовардҳои меҳнатии кишоварзон боздид намуданд. дар намоишгоҳ хоҷагидорон маҳсулоти кишоварзиро ба маъраз гузоштанд ки аз ҳосили фаровони боғу тоғзор, зироатҳо ва полезиҳо дар шаҳру деҳоти Кӯлоб башорат медиҳад. намоишгоҳро пирамидаҳои бо тарбузу харбуза
харбуза омода кардаи хоҷагидорон шукӯҳу азамати дигар бахшид. маврид ба таъкид аст ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳру деҳоти Кӯлоб соли ҷорӣ 145 миллион сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маротиб зиёд мебошад. имсол дар майдони 10409 гектар кишти зироати кишоварзӣ гузаронида шуда 37,5 гектар боғи нав бунёд гардидааст. истеҳсоли сабзавот 24,6 ҳазор тонна, полезӣ 475 тонна ва мева 797 тоннаро ташкил дода, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот нисбат ба соли гузашта бештар мебошад. мардуми деҳаи мо бо боғкорӣ ва чорводорӣ ва ғалакорӣ машғул мебошанд ва мардум ғала мекунанд ва ғайр аз ин мана дар пеши мо чӣ хеле маълум аст инҷа зағир мекунанд. зағир аз ҳар як гектаре ки мо зағир мекорем 10 центнер гирем, агар мо як сол бемалол ҳамин равғани худи ҳамин оиларо таъмин мекунем ки мо аз ягон ҷойгар дигар равған намехарем ва гандум ҳам ҳамин хел мебошад. мо аз гандум орд карда манам худи хонаро таъмин менамоем ва аз чорвои худ ва хонаро аз гӯшт таъмин менамоем. ғайр аз ин мана зиёдатии онро ба бозор бароварда мефурӯшем ки ин боиси ҳам баланд гаштани зиндагии мо худамон мешавад ва мардумро аз гӯшт таъмин менамоем ва аз мана равған таъмин мекунем. дар ҳамин кооперативи тиҷоратӣ ба номи Саиди Али Ҳамадонӣ мана ҳамин хел гармхонаҳо кардааст ки ин боиси мардум дигар ба ягон шаҳр ба бозор дигар ба ягон ҷо намеравад. аз ҳамин ҷо мана ҳамаи он чизе ки лозим аст барои зиндагии ӯ аз ҳамин ҷо мегирад меравад. мана гӯшаи деҳқон ташкил карда шудааст ки дар ин ҷо метавонанд ҳар як шахс он чизе ки аз худи оилааш зиёдатӣ мекунад, помидор бошад ё ки бодиринг бошад, чизе ки набошад зиёдат дар ин ҷо оварда вай метавонад ки озод ба савдо монад, фурӯшад ва мардумро таъмин кунад ба мана сарзабодҳои тару тоза. кишоварзон дар намоишгоҳ бо пешниҳоди навъҳои беҳтарини меваҳо, картошка, каду, тарбуз, харбуза, пиёз, шалғаму сабзӣ, бодирингу помидор, зироати ғалладонагӣ, намунаи гиёҳҳои шифобахш ва занбури асал собит намуданд ки дар истифодаи босамари замин таҷрибаи зиёд андӯхта барои татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми фаъолу назаррас мегузоранд. дар як гӯшаи намоишгоҳ катбонҳо анвои гуногуни маводи ғизоӣ аз ҷумла маҳсулоти нонӣ ва таомҳои миллиро омода ва пешниҳод намуданд. техника ва мошиналоти муосири кишоварзӣ ки пешрафти кори аҳли заҳмат аз он вобастагӣ дорад ба маъраз гузошта шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар намоишгоҳи дастовардҳои кишоварзон бо хоҷагидорон суҳбати озоду самимӣ намуда ба онҳо ҷиҳати истифодаи мақсадноки замин дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дирӯз пас аз ифтитоҳи иншоотҳои гуногуни иҷтимоӣ дар шаҳри Кӯлоб, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оромгоҳи Мир Саид Алии Ҳамадониро зиёрат намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ бо шароити мавҷуда дар ин макони таърихӣ ба масъулин ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардондани атрофи оромгоҳ ва риояи суннату анъанаҳои хоси миллӣ ҳангоми ташрифу боздиди сайёҳону меҳмонон аз ин ҷо дастуру ҳидоятҳо доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтои иншооти гуногуни иҷтимоӣ дар шаҳри Кӯлоб ҳамчунин оромгоҳи шоир ва мутафаккир Мир Саид Али Ҳамадониро зиёрат намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қироати оятҳо аз Қуръони маҷид барои суботу оромии ватани азиз ва саодатмандию сарбаландии мардуми шарифи ватан дуои фотиҳаи нек карданд. оромгоҳи ин шахсияти таърихии миллати тоҷик дар маркази шаҳри Кӯлоб мавқеъ гирифта ҳамарӯза аз он бисёр сайёҳони дохилию хориҷӣ дидан ва зиёрат мекунанд. тибқи маълумоти масъулин танҳо соли гузашта аз ин оромгоҳ зиёда аз 20 000 нафар дидан намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ бо шароити мавҷуда дар ин макони таърихӣ ба масъулин ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардондани атрофи оромгоҳ ва риояи суннату анъанаҳои хоси миллӣ ҳангоми ташрифу боздиди сайёҳону меҳмонон аз ин ҷо дастуру ҳидоятҳо доданд.
дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Кулоби вилояти Хатлон ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳр гулгашти ба номи Сафар Амиршоевро мавриди истифода қарор доданд. Ибтидои гулгашти мазкур тӯҳфаи арзандаи ҳукумати мамлакат дар арафаи ҷашни 28-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ ба сокинони шаҳри Кулоби Бостонӣ маънидод гардид. Гузориши хабарнигорони мо. ای پیشوا به سیر گلستان خوش آمده جای شماست دیده پزمان خوش آمده این باغ در زمین شده همچون ستاره زار ای نور بخشی چهره خطلان خوش آمده асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Кулоби вилояти Хатлон ҳамчунин дар маркази шаҳр гулгашти ба номи Сафар Амиршоевро ки бо тарҳи муосир ва дизайни баланди меъморӣ бунёд гардидааст мавриди истифода қарор доданд. Макони истироҳатӣ дар доираи таҷлис сазоварии ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида он дар масоҳати умуми 3 гектар доман густурдааст. Корҳои сохтмони мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мегатехник иншоот бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. Дарозии гулгашт 750 ва паҳноияш 45 метр мебошад. корҳои сохтмони гулгашт моҳи июни соли ҷорӣ оғоз гардида он дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба итмом расидааст. Дар рафти корҳои сохтмони гулгашт зиёда аз 250 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардида буданд. мо насли хушбахти замон пайравони пешвои миллат ҷавобан ба ин ғамхориҳои орифона, падарона, омӯзгорона ва маърифатпарваронаи шумо тасмим гирифтем муассисаро бо баҳои хубу аъло хатм намуда аз пайи ободии ин меҳани овозадор Тоҷикистони азиз бошем. мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлол аз он хурсанд ҳастем ки барои мо чунин як гулгашти зебою фароғатӣ бо тамоми таҷҳизот сохта ба истифода қарор дода шуд. мо ҳамроҳи волидонамон субҳгоҳон ва бегоҳон омада дар ин гулгашти зебо фароғат мекунем. мо ҷавобан ба ин ғамхории пешвои миллат ваъда медиҳем ки барои зебою обод гардидани тамоми гӯшаи канори кишвари азизамон саҳми худро гузорем. дар гулгашт барои сокинону меҳмонон қаҳвахона сохта шудааст ки дар як вақт имкон дорад то 80 нафарро қабул намояд. Барои обёрии гулгашт ва шодоб намудани дарахтону гулу бутаҳо ҳамчунин як чоҳи амудӣ бо иқтидори 250 мукааб сохта шудааст. Тамоми роҳрав ва гузаргоҳҳои макони истироҳатӣ сафолакпӯш гардида дар дохил ва атрофи он 172 чароғаки муосири 6 метра ва барои гирду атрофи гулгашт 6 адад чароғакҳо насб гардидааст. Дар гулгашт 10 адад суҳбатгоҳҳо ва 84 нишастгоҳҳои замонавӣ насб гардидааст ки хусусан шабонгоҳ барои гаштугузори сокинон мусоид аст. мо ҷавонони даврони истиқлолият миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат баён мекунем. имрӯз бо дастгирӣ ва супоришҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат дар Кулоб шаҳр чунин гулгаштҳои зебо сохта ба истифода дода шуданд. мо ҳамагон аз ин ҳама ғамхории пешвои муаззами миллат шод ва сарафроз ҳастем ва ҳар лаҳза шукрона аз ин давлати соҳиби истиқлол мекунем. шукрона аз ин сулҳу ваҳдат ва пешвои муаззами миллат мекунем ва ба маврид аст ки бигӯем шукри сулҳи поюдори Тоҷикистон мекунем. шукр аз имрӯзу фардои дурахшон мекунем. шукри пешвои муаззам ки ба мо додааст худо. шукри давлат, шукри ваҳдат, шукри яздон мекунем. ҳамзамон дар ин ҷо ба хотири зебою дилкаш гардидани гулгашт беш аз 600 бех дарахтони ороишию сояфкан ва беш аз 650 000 бехгули мавсимию доимӣ шинонда шуда қитъаҳои алоҳидаи он сабзазор карда шудааст. ду фаврае ки дар ин гулгашт бунёд карда шудааст ба гулгашт зебои дигар бахшидааст.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дораи сафари корӣ дар шаҳри Кӯлоб ҳамчунин дар кӯчаи Шамсуддин Шоҳини шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудани боғи мазкур аз ҷониби пешвои муаззами миллат бо мақсади нигоҳубини гулу будаҳо ва хизматрасониҳои гуногун 16 воҳиди корӣ ҷудо гардид. дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Кӯлоб асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар кӯчаи Шамсиддин Шоҳини шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмону барқарорсозии боғи мазкур дар давоми 4 моҳ бо ҷалби бинокорони маҳаллӣ бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Сайдалӣ Вализода дар масоҳати беш аз 3 гектар замин бунёд гардида дар ҳудуди он майдончаи кӯдакон 4 адад аттраксионҳои замонавӣ, 2 майдончаи бозӣ барои кӯдакон, 2 фаввора, амфитеатри хурд бо 136 ҷойи нишаст, қаҳвахонаи ҷавонон барои қабули 20 нафар мизоҷон дар як вақт, майдончаи варзишӣ бо дарозии 40 ва паҳнои 20 метр сохта шуда атрофи муҷассамаи модару кӯдак ва гаҳвора бо гулҳои мавсимӣ оров зебо гардонида шуданд. Абдулло Ҳабибулло, ректори Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллои Рӯдакӣ, узви вобастаи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, профессор. боиси ифтихор ва шарафи бузург аст ки дар арафаи ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус дар арафаи ифтитоҳи агрегати дуюми Ноби Роғун дар шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи устод Сайдалӣ Вализода аз тарафи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб бунёд гардид ва барои мо муҳимтар аз ҳамон аст ки дар ифтитоҳи боғи мазкур президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи мазкур ба талаботи замони муосир сохта шуда ба истифода дода шуд. ҳамчунин масоҳати 1.2 гектари боғ пурра сабзкорӣ гардонида шуда дар атроф ва дохили сабзазор беш аз 150 000 гулҳои мавсимии ороишӣ ва 300 бех арчаҳои гуногун шинонида шуданд ки ба ҳусни боғ шукӯҳи дигар зам намуданд. ман Ҷалолова Фариза, донишҷӯи соли таҳсили 5-уми факултаи химия биологияи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мебошам. бояд бигӯям ки ман яке аз донишҷӯёни хушбахт ва соҳиби ифтихори донишгоҳ ба ҳисоб меравам. ман соли 2015 ки соли такомули куллӣ ва бо шарофати пешвои муаззами миллат соли аз нав эҳё гаштани донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба ҳисоб мерафт, тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳ дохил шудам. мо ҷавонони Кӯлоби бостонӣ аз он ифтихор дорем ки имрӯз шаҳри Кӯлоб ба як шаҳри ободу зебо ва шаҳри ҳозиразамон табдил ёфтааст. барои мо ҷавонон ҳамаи шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст то битавонем дониши худро такмил дода дар ободии Тоҷикистони азиз қадамҳои устувори худро гузорем. имрӯзҳо дар назди Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ боғи нави фарҳангию фароғатӣ унвонии Сайдалӣ Вализода бунёд гардид ки мо метавонем дар ин ҷо дар вақтҳои холигӣ омада истироҳат намоем ва на танҳо истироҳат кунем, балки ба хондани китобҳои илмию бадеӣ машғул шавем ва аз ин ҷо як ғизои маънавӣ бардорем. роҳраву атрофи сабзазор ва иншооти дохилии боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Сайдалӣ Вализода 170 адад чароғпояҳо ва чароғҳои ранга, инчунин атрофи муҷассамаи модар ва танаи дарахтони азимро симтурҳои чароғон равшан гардониданд. ташрифи ҷаноби олӣ президенти муҳтарам пешвои муаззами миллатро мардуми сокинони шаҳр ноҳияи Кӯлоб бесаброна интизорӣ мекашиданд. ҳар як ташрифи ҷаноби олӣ ба ин ё он шаҳр гӯшаву канори мамлакат албатта аз файзу баракат мерезад ва мардум аз хушҳолӣ мекашанд, хурсандӣ мекунанд. инчунин тамоми роҳрав ва мавзеъҳои истироҳатию фароғатии дохили боғ сафолакпӯш гардида дар канори роҳравҳо ҷойҳои нишаст ва қудиҳои партов насб карда шуданд.
дар атрофи боғи мазкур 4 дарвоза ва саҳни дарвозаи асосии боғ баландиаш 8.5 метр мебошад ки он низ мунфарж гардида ду канори дарвоза барои таваққуфгоҳи нақлиёти шаҳрвандон муқаррар ва дар қисмати поёнии боғ бошад ташноби зеризаминӣ бо 8 нуқтаи хизматрасонӣ тавассути чоҳи амудӣ аз чуқури 120 метр, ҳавзи захираи об бо ғунҷоиши 75 метри кубӣ ва трансформатори алоҳида бо таъмини нерӯи барқи 400 киловатт бо обу барқ таъмин бунёд гардиданд. хурсандии мардуми Кӯлоб имрӯз ҳадду канор надорад. чаро чунки бо дастони пуреъҷози пешвои муаззами миллат дар баробари як силсила иншоотҳои саноативу иншоотҳои фарҳангиву маорифӣ чорбоғи кушода шуд дар шаҳри Кӯлоб ки ҳамто надоранд. дар боғи фароғатӣ истироҳатӣ ба номи Сайдалӣ Вализода рамзи хеле зиёд дорад. агар мо як тараф бигӯем ки боғи фароғативу истироҳатӣ ин кам аст, аудиторияи номид барои фарҳангӣ сохтани мардум, барое ки мардум битавонад аз ин ҷо як чизе бардошт карда бигзаранд, хусусан ҷавонон ва тифлон. инчунин зимни боздид зикр гардид ки дар ҷараёни корҳои азнавсозӣ, барқароркунӣ ва сохтмони боғ ниҳолҳои арча ки дар масофаи хеле зид шинонида шуда буданд ба қитъаи таҷрибавии истеҳсолии парки технологии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ кӯчонида шуда 65 бех дарахтони калони сояфкани боғ нигоҳ дошта шуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёду азнавсозии чунин боғҳои фарҳангӣ фароғатиро дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, инчунин истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллии сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда ва намунаи ибрат номида ба сокинони Кӯлобшаҳри бостонӣ табрику муборакбод намуданд. ҳамчунин баҳри ҷалби таваҷҷӯҳи шаҳрвандон, меҳмонони дохиливу хориҷӣ ва дилхушии кӯдакон болои марғзорону сабзаҳои боғ композитсияҳои бадеӣ, китоби кушода, ҳайкалҳои палангу шутур, гавзану оҳу, санҷобакҳо, капҳову товуси хиромон насб карда шуданд. инчунин аз дохили кӯзаву хумҳои сафолин ва рӯи пару қаноти товус фавҷи гулҳои мавсимии гуногун рангу хушбӯ бинандаро мафтуни ин манзараҳои зебу дилкаш мегардонанд. با قدوم مبارک پیشوای معظم ملت کلاب شهر باستانی باز هم آباد و زیبا گشته ایستاده است. افتخارمند از آن هستیم که در چنین یک فضای صلح و ثبات و آسایشته تحصیل کرده ایستادیم، فعالیت کرده ایستادیم و این صلح است، استقلالیت است، آزادی است که ما جوانان با زبان آموزی انگلیسی، روسی، عربی مشغول هستیم. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудани боғи мазкур аз ҷониби пешвои муаззами миллат бо мақсади нигоҳубини гулу бутаҳо ба хизматрасониҳои гуногун 16 воҳиди корӣ ҷудо гардид. дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо устодони донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ, адибон ва дигар намояндагони аҳли зиёи шаҳри Кӯлоб суҳбати самимию созанда анҷом доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба онҳо ҷашни бузурги миллӣ 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногунро дар шаҳри Кӯлоб муборакбод гуфтанд. сарвари давлат омӯзгоронро ба беҳтар кардани сифати таълим, тарбияи донишҷӯён дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва аҳли зиёро ба васфи зебоиҳои сарзамин, тарғиби дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолии кишвар ҳидоят карданд. таъкид намуданд ки дар замони зудтағйирёбандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҳар як фарди худогоҳ зиракии сиёсӣ ва ақлу ҳуши бедор талаб карда мешавад. мардум бояд ба арзишҳои миллӣ ва муқаддасоти сарзамин арҷгузорӣ намуда барои насли оянда як кишвари пешрафтаро ба мерос гузоранд. зимни суҳбат президенти мамлакат таваҷҷӯҳи аҳли зиёро ҳамчунин ба татбиқи қонунҳои амалкунанда дар амал ҷорӣ кардани нақшаву ниятҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва истиқболи сазовори ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар тадбирҳои нек ҳидоят карданд. дар навбати худ аҳли зиё ба пешвои миллат барои ҳамаи дастгириҳо ва таъмини зиндагии шоиста изҳори сипоси беандоза намуданд. хуршедаи Наҷмиддин, Собири Абдурозиқ аз шаҳри Кӯлоб.
дар дораи сафари кори ба вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангию фароғатии Хуталонро бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба корҳои азнавсозӣ баҳои баланд дода масъулинро барои бунёди чунин як боғи муосир табрик муборакбод намуда дастуру супориш доданд. дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати изгоҳи роҳи оҳани шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангии фароғатии Хуталонро бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар инҷо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки оғози корҳои азнавсозию барқароркунӣ дар боғи мазкур моҳи феврали 2019 оғоз гардида моҳи сентябри 2019 бо сифати баланд ва тарҳи зебои муосир аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон ба анҷом расидааст. боғи Хуталон дар масоҳати умумӣ беш аз 5 гектар бунёд гардида дар ҳудуди он 200 беғ дарахти кипарис лейланди, 240 можжевельник, 240 дарахтони ороишии шамшод, 90 беғ сирен шинонида шуда 24 фавораи гуногунранги ороишӣ насб гардидааст ки ба атроф зебогии хоса зам намудааст. баландии дарвозаи асосии боғи мазкур 6 метр ва паҳноияш 6 метрро ташкил дода дар назди он ду таваққуфгоҳи нақлиёт ҷойгир мебошад. инчунин 13 000 метри мураббаи ҳудуди боғ асфалтпӯш гардида 13 метри дигари он сафолакпӯш карда шудааст. ман донишҷӯи курси якуми донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб мебошам. дар давоми 28 соли соҳибистиқлолии кишвар шаҳри Кӯлоб бо дастгирӣ ва сарпарастии пешвои муаззами миллатамон ба як шаҳри замонавӣ табдил ёфта барои истироҳату фароғати мо ҷавонон чунин гулгашту боғҳои замонавӣ ба истифода қарор дода шудааст ки ин ҳам бошад нишонаи пойдории истиқлолияти кишвар ва ваҳдати сартосарӣ дар кишварамон мебошад. чунин гулгашту боғҳои истироҳатӣ симои шаҳри дар асл таърихӣ ва дар симои ҷавонро тағйир дода хурду бузурги ин шаҳри бостонӣ аз дидори пешвои муаззаму маҳбуби миллатамон хушнуд гардиданд ва мо ҷавонони Кӯлоб шаҳри бостонӣ паҳлӯи роҳбарияти олии сиёсии кишвар қарор гирифта барои боз ҳам тозаю озода нигоҳ доштани боғи мазкур тамоми саъю кӯшиши худро равона хоҳем намуд. дар ин росто 100 000 гулҳои ороишии гуногуни мавсимӣ ва бисёрсола дар боғи Хуталон шинонида шуда 400 адад чароғаки равшанидиҳанда насб гардиданд. мавриди зикр аст ки барои солимӣ ва дилхушии кӯдакон 2 майдончаи варзишӣ дар ҳудуди боғ ва як бинои қаҳвахонаи бо тарҳи муосир бунёд гардидааст. аз дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат изҳори сипосу миннатдорӣ баён менамоем. با تشبث و غمخوری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت باغ خوتالان از نوسازی گردیده و یک گلگشت زمانوی تبدیل یافته است. ما ساکنان این محله از چنین یک گلگشت زیبا و زمانوی سرفراز هستیم و مینداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت بیان می‌نماییم. ما جوانان خوشحالیم که در ایام جوانی ما چنین باغ‌ها، چنین گلگشت‌ها و بناهای زمانوی با تمام شرایط‌های معاصر با فعالیت شروع نمودند. ما جوانان که در این باغ به یک گلستان واقعیت تبدیل یافته است، در برابر استراحت و فراغت نمودن با آب و تاب بدن و مسابقه‌های ورزشی مشغول می‌شویم. ما شکر از آن میکنیم که پیشوای ملت برای ما جوانان هیچ چیز را دریغ نداشته، برای ما جوانان چنین باغ‌های زیبا فراهم آورد. болои марғзорону сабзаҳои боғ, ҳайкалҳои палангу шутур, ову, кабҳо баҳри рушди зеҳнии кӯдакон ва дӯст доштани муҳити зист ҷамъ оварда шуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба корҳои аз навсозӣ баҳои баланд дода масъулинро барои бунёди чунин як боғи муосир табрику муборакбод намуда дастуру супориш доданд. Хуршедаи Наҷмиддин.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шоми 10 сентябр аз боғи марказии фарҳангии фароғатии шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ боздид ба амал оварданд. боғи марказии фарҳангии фароғатии шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ баъд аз навсозӣ симои комилан дигар гирифта ба маркази бузурги истироҳату фароғати кулли сокинон ва меҳмонони шаҳри Кӯлоб табдил ёфтааст. шоми 10 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз боғи марказии фарҳангии фароғатии шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ боздид ба амал оварданд. дар даромадгоҳи боғи марказии фарҳангии фароғатӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҷавонони саодатманди тоҷик бо самимияти хоса ва садоқати бепоён аз сарвари давлат истиқбол гирифтанд. маврид ба ёдоварист ки боғи марказии фарҳангии фароғатии шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ баъд аз навсозӣ симои комилан дигар гирифта ба маркази бузурги истироҳату фароғати кулли сокинон ва меҳмонони шаҳри Кӯлоб табдил ёфтааст. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин бозгӯи саодатмандӣ ва хушбахтии миллат буда мардуми шарафманди ин кишвари бештосо тавонистанд ки давоми 28 соли соҳиби истиқлолияшон марҳила ба марҳила ба зиндагии хубу шоиста ноил гарданд. илова бар ин амали шадиди ҳадафҳои стратегии роҳбарияти олии кишвар, ташкили анҷуману ҳамоишҳои сатҳи байналмилалӣ, дар умум муаррифӣ намудани чунин як миллати кӯҳанбунёд, соҳиб фарҳанг ва соҳиб тамаддун дар байни дигар миллату халқиятҳо, ин ҳам яъне нишона аз соҳиб истиқлолии мамлакат аст. имрӯз тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як давлати амну субот, сулҳу сулҳпарвар ва ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ мешиносанд ва дастгирию эътироф менамоянд. шукронаи соҳиби истиқлолии кишвар ки имрӯз бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ба истифода дода шуд ки дар дохили ин боғи зебо яъне роҳравҳо, гулгаштҳо, фаввораҳо, чароғакҳо насб шуданд ки ин боз ҳам ба хотири фароғати яъне сайру сайёҳати сокинону меҳмонони шаҳри Кӯлоб ба истифода дода шуд. масоҳати умумии боғ 9 гектар заминро ташкил медиҳад. дар ҳудуди боғи мазкур ду майдончаи варзишии замонавӣ ки барои бозиҳои футбол, волейбол, баскетбол ва теннис пешбинӣ гардидааст сохта шуда майдончаи бозӣ барои кӯдакону наврасон, майдончаи тенниси рӯи миз, маркази ҷавонон, қаҳвахона, амфитеатр, бинои шоҳмотбозӣ ва 8 адад нуқтаи хариду фурӯши армоғон қомат афрохтааст. лоиҳаи боғро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди вертикал бар уҳда дошт ва он аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии алюминии тоҷик пурра навсозӣ карда шудааст. дар корҳои сохтумонӣ мутахассисони ватанӣ ба кор ҷалб шуда масъулаи хушсифати сохтумонӣ истифода гардидааст. беш аз 4 гектар замини ҳудуди боғ сабзазор буда барои хуррамгардонӣ 240 бех дарахтони нодири ороишии ҳамешасабз ки ҳамаи онҳо аз хориҷи мамлакат оварда шудаанд ва садҳо намуд гулу бутаҳои зебои мавсимӣ шинонида шудааст. шабона барои равшаннамоии боғ 100 адад чароғ бо сутунпояи 6 метра, 82 адад 10 метра ва 2 адад 15 метра насб гардидааст. боғ ду даромадгоҳ аз қисми ғарбӣ ва шарқӣ дошта, онҳо бо санъати меъмории миллӣ оро ёфтаанд. баландии даромадгоҳи қисми ғарбии боғ 2,5 ва паҳнои он 40 метрро ташкил медиҳад. баландии даромадгоҳи қисми шарқии он бошад 4,5 ва паҳнояш 15 метр аст. роҳравҳои ҳудуди боғ дар масоҳати 12 000 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шудааст. барои истироҳату фароғати кӯдакону наврасон 15 намуди аттраксионҳо насб гардида ҳудуди боғро 18 адад фаввораи хурду бузург зебу зинат бахшида ба ин марказ ҳусни дигар зам мекунад. бо бунёд гардидани боғи марказии фарҳангии фароғатии шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ барои сокинону меҳмонони шаҳр имконияти мусоиди истироҳату фароғат муҳайё гардида аз фароҳам шудани чунин имконият сокинони шарафманди ин гӯшаи диёр рӯҳбаланд мебошанд. муҳиддини Муҳаммад Довуд меҳрӯзи ҷумъа аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи иттилоотии ахбор.
бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Хайр, саломат бошед.